филми кӯтоҳ дар синамои ҷаҳонӣ падидаи нав маҳсуб меёбад. Ҳарчанд дар оғози асри 20 филмҳо фишурда буданд ва он то андозае ба маҳдуд будани имкониятҳои техникӣ вобаста буд. Филми кӯтоҳ ҳоло на фақат имкониятҳои наву фарохи фановарӣ барои баёни фикр дар пардаи синамо аст, балки як ҷодаи навмашқона ба синамо низ маҳсуб меёбад. Аз ин рӯ, барои ҷалб ва тарбия намудани тайяргарони ҷавон дар мактабҳои назди Киностудияи давлатии Тоҷикфилм ва Иттифоқи синамогарон машғулиятҳо аввал аз навиштани филмномаҳо шурӯъ мегарданд. яъне ки моҳияти филмҳои кӯтоҳ то чӣ дараҷа баланд аст ки мисол мо лозим нест мо яки 2 соат филма тамошо кунем ба мақсади он расем. яъне ки мо метавонем, яъне ки шароит муҳайё ҳаст ки мо метавонем ки дар 10 дақиқа, дар 5 дақиқа, ҳатто дар 100 сония метавонем ки мо ҳамин гуна филмҳоя мақсадаша дарк кунем, яъне аввалу байн ва охираша бинем. яъне ки филми кӯтоҳ чӣ қадар хуб аст ки яъне ба маънои он ки баҳре дар қатрае. маҳз барои ҷалби ҷавонон ба синамо ва ҳавасманд гардондани онҳо бо ширкат дар ҷашнвораҳои сатҳи ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ Кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ навсоз таъсис дода шуд, ки соли дуюм аст ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Филмҳои кӯтоҳмуддат хеле муҷаз ва таъсирпазир мебошанд, яъне таъсирпазирии филм аз ҷавҳари он ва банту басти коргардонӣ вобастагӣ дорад. филми тоҷик ба наздикӣ дар вақтҳои хеле кӯтоҳ ҳам метавонад ки дар сатҳи ҷаҳонӣ роҳ ёбад. агар мо ҷавонон худ кӯшиш кунем, яъне ки кормандоне ки коргардонҳое ки ҳастанд ва ин чизҳое ки мебароранд, яъне ки ба сабт медиҳанд, худ ҳамонро ки кор кунем, метавонем гуфт ки филми тоҷик то дараҷае ва аз ин ҳам баландтар метавон рафт. тибқи рӯзномаи Кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ навсоз оид ба паҳлӯҳои гуногуни филмсозӣ, таҷрибаи ҷаҳонии муосир ва дар бораи аҳамияти тарбиявӣ доштани филмҳои кӯтоҳ машғулиятҳо доир гардиданд, ки дар он синамогарони кишварҳо иштирок доштанд. дар заминаи таъсиси мактабҳои синамогарони ҷавон дар як соли охир 12 филми кӯтоҳ дар кишвар таҳия гардид, ки бешак аз ҳавасмандии зиёди таҳиягарони ҷавон дар ин ҷодаи синамо мебошад.